дар комментарий бисёр савол шид чӣ дар 1xbet пул партоем ва чӣ плюс нимат кунем. Барои шоти 1xbet пур кардан ба пополнение медроен даиҷа чанд намуд истифодабарии картай. Ма масалан мир истифодаем барам. Мир медроем, пули дар коримона менависем ва подтвердид мекунем. Даиҷа номерои карта, соли карта ва 3 рақаем ба ҷое ки дар пушти карта аст менависем. Баъдан номери телефон ё имейл навистан дар курай, барое ки дар ҳамунҷа код меояд. А барои пула гирифтан боша дар вивуд медроем ва картаи дар коримона интихоб мекунем. Чанд қай бридем дар карта метонем партоем. Агар нашид будонем ки полная регистратсия кадагӣ нестен, а барои пула гирифтан ин муҳимай. ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, хуш омадед ба канали душанбе шоу. Ман ҳастам бо шумо бобоҷон Саидов. мошинои фурӯшии худтона дар номерои дар рӯи экрани WhatsApp ё Viber равон кунед. курси имрӯза бародаро 1000 рубли русӣ 144 сомони тоҷикӣ мебошад. дар видеои имрӯза 11 мошини майдаи 3 мошини грузавик. беҳтарин видеоай то охирша тамошо кунед ва лайка фаромӯш накунед бародаро. шахсоне ки хоҳиши гузаштани сарҳади Қазоқистонро доранд, ман ба шумо тавсия медиҳам ки ширкати ин бародарамон Исматуллоҳ муддати дароз аст ки дар хизмати муҳоҷирон мебошад. мошинашон бо комфорти баланд, дорои вайфай бе пул. мабодо дар ҳуҷҷатҳои шумо ягон мушкиле пайдо шавад, ин бародаро худашон ҳал мекунад. номеро дар рӯи экран ва дар описани видео. марҳамат, занг занед ва аз номи канали душанбе шоу гап занед ва скидкам дорад. ба шумо роҳи сафед хоҳонам бародарон. якум мошини фурӯшӣ Mercedes Sechka, соли бароришаш 1996, объем мотор 1.8, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин газ, ҳуҷҷатош таниловкаш 8 моҳи дигар муҳлат дорад. дарун беруни мошина объёмӣ кардагиянд, чихеле ки шумо дар суратош дида истодаед. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 42000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 291000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. бародаро, дастгири моро фаромӯш накунед, дар видео лайк монед ва дар комментария фикрҳои худтона нависед. дуюм мошини фурӯшӣ Kia, соли бароришаш 2014, объем мотор 1.8, коробка передачаш автомат, пробегаш 60700 километрай. навай бародаро, мошин кам гаштагиай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Москва. нархш бошад 450000 рубли русӣ мебошад. бо сомони тоҷикӣ гардонем 64800 сомони тоҷикӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. сеюм мошини фурӯшӣ Nexi Daewoo, соли бароришаш 1996, объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин газ, ҳуҷҷатош тамом шидагиай. мошин худаш дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, чихеле ки шумо дар суратош дида истодаед. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нархш бошад 13500 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 93000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. чорум мошини фурӯшӣ Vaz Niva, соли бароришаш 2013, объем мотор 1.7, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш бензинай, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%, 4 баллон кор мекунад, передок дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад.
айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 47000 сомони тоҷикӣ мебошад, бо рубли ҳозира гардонем 326000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. панҷум мошини фурӯшӣ Opel Hatchback молодёжный, соли барори 6996, объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин, газ, ҳуҷҷатош таъмировкаш 1 сола муҳлат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Худжанд. нархш бошад 32000 сомони тоҷикӣ мебошад, бо рубли ҳозира гардонем 222000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. шашум мошини фурӯшӣ Opel Sedan. бисёр бародаро ҳамин Opel Sedan-ро бисёртар ба навор гирен, дар комментария нависадан. ина марҳамат бародаро. Opel Sedan, соли барори 6995, объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин, газ, 2 моҳа ҳуҷҷат дора, 1 сола таъмировка. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 28000 сомони тоҷикӣ мебошад, бо рубли ҳозира гардонем 194000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. ҳафтум мошини фурӯшӣ Mercedes Sechka Простой, соли барори 6996, объем мотор 1.8, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензини холӣ, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. салони мошина полни объемни кардагиянд. 4 балони мошин нав, пачка, кондитсионер дора. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 32000 сомони тоҷикӣ мебошад, бо рубли ҳозира гардонем 222000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. ҳаштум мошини фурӯшӣ Toyota Camry, соли барори 2013, объем мотор 2.5, коробка передачаш автомат, сӯзишвориш бензини холӣ, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. нав мошина гирифтагиянд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Москва. нархш бошад 950000 рубли русӣ мебошад, бо сомони тоҷикӣ гардонем 136000 сомони тоҷикӣ мешавад. алиш мешавад ба ягон квартира ки дар Московский област бошад, дар шаҳри Москва бошад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. нуҳум мошини фурӯшӣ Lada Priora, соли барори 2008, объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензини холӣ, ҳуҷҷатош таъмировкаш 1 сола муҳлат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 35000 сомони тоҷикӣ мебошад, бо рубли ҳозира гардонем 243000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед.
10 мошини фурӯшӣ. ВАЗ 21014 соли бароришаш 2003. Абиомотор 1.6 коробка передачаш механик. сӯзишвориш бензин газ ҳуҷҷатош тамом шидагӣ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш бошад 16000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 111000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. ёздаҳум мошини фурӯшӣ. Opel Hatchback соли бароришаш 1992. Абиомотор 1.6 коробка передачаш механик. сӯзишвориш бензин газ ҳуҷҷатош тамом шидагӣ. мошин худаш дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. солшам кӯна ки боша мошин состояниш нағз метавад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи вахш. нархш бошад 15500 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 107000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. алишам мешавад ба ягон Opel Sedan. солҳои навш боша болои сумета соҳиби мошин. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат занг занед. бародарон мегузарем ба мошинҳои боркаш. бо нархҳои мошинҳои боркашам шинос мешавед. якум трактори MTZ 80 соли бароришаш 2011. ягон камбудӣ надорад. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ҳисор. нархш бошад 95000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 659000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед. дуюм грузави газ 53 ягон айб надорад. сӯзишвориш бензин газай дар ҳолати хуб қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи спитамен. нархш бошад 24000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 164000 рубли русӣ мешавад. алиш мешавад ба ягон намуд Opel. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат занг занед. сеюм грузави Газел соли бароришаш 2000. як сола ҳуҷҷат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. чихеле ки шумо дар суратош дида истодаед. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш бошад 19000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 131000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед. хайр, аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мову шумо бошад бародаро. то видеои оянда. хонаободу сарбаланд бошед.